салом аз студияи марказии радиои озодӣ дар Прага. Навтарин хабару гузоришҳо аз Тоҷикистону ҷаҳонро имрӯз 8 август пешниҳоди шумо мекунем. Нахуст як мурури кӯтоҳ ба унвони гузоришҳои нашри нави барнома. болоравии назарраси нархи билет ба Русия муҳоҷирони тоҷикро нороҳат кардааст, вале интихоби дигар нест. Эми бачаҳомо ҳамиса ҳаргиз кардам 5270 гирифтем. мақомот аз афзоиши мизони бекорӣ дар Тоҷикистон хабар доданд. оё омори расмӣ воқеиятро бозгӯ мекунад? ва ба дунболи он кишоварзони хатлонӣ сирри парвариши кадуҳои рекордиро қисса мекунанд. боз нуриҳои минералро бештар додем, бо айда калонтар шуд. нархи билет ё чиптаҳои парвоз аз Тоҷикистон ба Русия ба таври чашмрас зиёд шудааст. ҳафтаҳои ахир муҳоҷирони зиёде аз гарон шудани нархи билет шикоят мекунанд. аммо мегӯянд илоҷи дигар надоранд ва маҷбуранд ба муҳоҷират раванд, то рӯзгорашонро пеш баранд. болоравии арзиши чипта ҳам дар ҳолест ки мақомоти ду кишвар аз афзоиши раванди муҳоҷират хабар медиҳанд. як сабаби болоравии нархи билетро таҳлилгарон мавсимӣ медонанд. аммо омилҳои дигар ва аслӣ чӣ аст? Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин дар ин бора гузориш доранд. асомиддин барои дарёфти билети арзон ба самти Русия пушти дари ширкатҳои чиптафурӯшӣ омадааст. нархи гарони билет ба гуфтаи ин ҷавон ба ҷайбаш мувофиқ нест, вале илоҷи дигаре надорад. 5600 5700. кадом вай ҳавопаймо кадом ширкат? Душанбе Москва. Мерем акба амин нарх мерем хачком. мисли асомиддин аксари сокиноне ки барои хариди билет ба ин ҷо омаданд аз гаронии нарх шикоят мекунанд. мусофирони самти Русия аз он нигарон ҳастанд ки нархи билетҳои парвоз аз Тоҷикистон ба Русия якбора боло рафта, назар ба як моҳи гузашта тақрибан 1 баробар зиёд шудааст. 2-3 ҳафта пеш мо омадагӣ будем ай Россия, у вақто 3000 буд. Нормале буд, бо мақсад мардам да хубтар буд. Аммо ҳозир беҳад қимати бачидаги мардам да ваз бештар. аз ин тараф чанд сум аст? мо эми бачаҳомо ҳамиса ҳаргиз кардам 5270 гирифтем. қимат бош чикор кинем, ягон кор кара метонем. روی زمینی برای ما دورتره. وقتی چیتا به میرم تا چیتا 11-12 سوتکه میشه. рӯзи 8 август дар нуқтаҳои билетфурӯшӣ нархи билети парвоз ба Москав аз Душанбе то 5900 сомониро ташкил медод. бозгашт аз Москав ба Душанбе тахминан то 2000 сомонӣ будааст. як намояндаи ширкатҳои билетфурӯшӣ бидуни зикри номаш гуфт, ҳоло ҳеҷ пешгӯие дар мавриди поин рафтани нархҳо нест, вале ӯ сабаби болоравии чиптаҳоро шарҳ надод. мақомот ҷаҳиши нархи парвоз ба Русияро шарҳ намедиҳанд. мавзӯи гаронии нархи парвозҳои ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон мавриди интиқоди шадид ва шикоятҳои мардум аст. коршиносон чунин ҳолро ба монополия шудани ин соҳа рабт медиҳанд, вале огоҳони умур ба он ишора мекунанд ки болоравии нархҳо то андозаи хусусияти мавсимӣ ҳам дорад. сабаби якум ин аст ки ҳоло аксари мусофирон аз як самт мераванд ва ширкатҳо ҳам барои пӯшонидани хароҷоти худ нархро боло мекунанд. дуюм ҳоло мавсими сафар аст, вобаста ба ин ки дар ин мавсим донишҷӯён ва унвонҷӯён зиёд ҳастанд. сеюм ин ки ширкатҳои ҳавопаймоӣ тамоми хароҷот барои нигаҳдории ҳавопаймоҳоро аз ҳисоби худашон мепӯшонанд ки аксарашон гарон буда аз хориҷи кишвар дастрас мешаванд. барои мисол Боинг наметавонад аз бозори Султони Кабир қисмҳои эҳтиётӣ харидорӣ кунад. ҳоло ҳавопаймоҳои Ютейр, Уралский авиалини, Сибир, Ямали Русия ва Сомон Эри Тоҷикистон иҷозаи парвоз байни ду кишварро доранд. шикоятҳо аз гарон будани нархи билети ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон ба Русия чанд сол аст ки садо медиҳад. ин масири ҳаракати садҳо ҳазор муҳоҷири корист ки даромадашон оилаҳо ва иқтисод дар Тоҷикистонро таъмини молӣ мекунад. Сарвинози Рӯҳулло, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. гузорише буд дар бораи нигарониҳо аз афзоиши нархи билет ба Русия, макони аслии муҳоҷирати тоҷикон ва ягона роҳи раҳоӣ аз бекорӣ барои бисёриҳо. дар зимн мақомот мегӯянд шумори бекорон дар Тоҷикистон беш аз 8% зиёд шудааст. афзоиши бекориро имсол масъулин эътироф карданд, аммо масъалае ки ҳамеша суолбарангез аст ин аст ки оё омори расмии бекорон дар кишвар то куҷо вазъи воқеиро бозгӯ мекунад? Барот Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дар ин бора бо сокинону таҳлилгарон суҳбат карданд.
шумораи бекороне ки расман сабти ном шудаанд дар тоҷикистон афзоиш ёфтааст. мақомоти оҷонсии омори тоҷикистон бидуни тавзеҳи омилҳои афзоиши бекорӣ мегӯянд ин омор бар асоси маълумоти шӯъбаҳои шуғли аҳолӣ ҷамъбаст шудааст. شماره یعنی که بیکاران 55,008 نفر را تشکیل می‌دهد. در طول نسبت به سال گذشته 8,600 مورد زیاد شده است و سطح بیکاری این رسمی و خرید گذشته شده امیزان در زمینه 2.2% را تشکیل می‌کرد می‌تواند و سال گذشته همین نشان دهنده 2% را تشکیل می‌کرد. вале шумораи воқеии бекорон дар тоҷикистон чанд маротиба бештар гуфта мешавад. аксарияти бекорон мегӯянд огоҳ нестанд ки чӣ гуна онҳоро сабти ном мекунанд ва ё хоҳиш надоранд ки худро ҳамчун бекор сабти ном кунанд. ҳови кор меёбӣ неки масъалаи ҳами ҳисоби маблағ доданшон чӣ шуд падапрос айдаст чӣ хел метиҳанд сари вақт метиҳанд маоша ё ки дер метиҳанд нишак номаълум аст. сокинон омилҳои мухталифи болоравии мизони бекорӣ дар кишварро ном мебаранд. рӯз наслини афзудеса рӯз то рӯз гуфти мардак ва дидеса ки ки боша мардак тарафи россия мерава намерава кушка россия меша дар давлат хиш коро неки надора бекор мегарда тока дар бозору тока гуфти ма хароба мекард тока дастройка а дигар чиз заводу фабрика ҳамн чизга нест истеҳсолотгар нест. бекорӣ ана зиёд шуда ба он сабабе ки худаш мардум кор намекунанд тамаҷҷӯҳ шудагия муфхур шудагия бисёр ҳами ҷиҳат охи ягон мо сохтмончием ягон гап гуфтана алҳамдулилло созай зиндагӣ то 4-5 ҳазор сомона кор карда издем мошуда. мақомоти вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ иддао мекунанд ки барномаҳои таъмини сокинон ба ҷои кор рӯй даст доранд ки дар нимсолаи соли ҷорӣ 36 000 нафарро ба ҷои кор таъмин кардаанд. аммо ба гуфтаи коршиносон таваҷҷӯҳ ба чунин ҷойҳои корӣ кам аст. аксари сокинони қобили кор дар тоҷикистон барои дарёфти кор ва дастмузди беҳтар ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба хориҷи кишвар аксаран ба русия мераванд. як духтари варзишгари афғон ки соли гузашта баробар бо ҳазорҳо нафар афғонистонро тарк карда буд ҳоло ҳамроҳ бо тими фаронса барои ширкат дар бозиҳои тобистонаи олимпии соли 2024 омодагӣ мегирад. ӯ орзу дошт дар сабқати ҷаҳонии афғонистон ва занони кишварашро муаррифӣ кунад, аммо ҳоло мегӯяд ба ҳеҷ ваҷҳ намехоҳад зери парчами толибон рақобат кунад. мумин аҳмадӣ гузориш медиҳад. марзия ҳомиди 20 сола яке аз занонест ки соли гузашта бо омадани толибон ба сари қудрат аз кишвар фирор кард. ӯ аз моҳи декабр дар Париж зиндагӣ мекунад ва ба варзиши нави теквандо машғул аст. инҷо ӯ ба дастаи олимпии паноҳандаҳо шомил шуд. тими мазкурро кумитаи байналмилалии олимпӣ бо нишони пуштибонӣ аз паноҳандаҳо таъсис додааст. тими мунтахаби фаронса оид ба теквандо ҳам ба марзия иҷоза додааст با آنها تمرین کند. من هر روز 2 یا 3 مرتبه مشق میکنم. میخواهم وطنم با من افتخار کند. او در عائله افغان‌ها در ایران به دنیا آمده است. حمیدی هنوز از 15 سالگی به تمرین تکواندو شروع کرده است. سال 2019 او به افغانستان رفت و به تیم منتخب کشورش شامل شد. در چندین مسابقه جهانی صاحب مدال طلا شده است. حمیدی آرزو داشت که در بازی‌های المپیک پرچم افغانستان را بالا بردارد، ولی حالا نمی‌خواهد برای طالبان این کار را کند. هیچگاه من در مسابقه های جهانی پرچم طالبان را نمیبردارم. نمیدونم که آیا دوباره میتوانم زیر پرچم افغانستان در سبقت ها شرکت کنم یا نه. این فکر بعضا مرا ناراحت میکند، زیرا این مهمترین آرزوی من بود. میخواستم به جهانیان نشان دهم که زن افغان میتواند هر کاری را که دلش میخواهد اجرا کند. این دختری ورزشگری افغان نمیخواهد که جامعه جهانی طالبان را اعتراف کنند. و میگوید تا زمانی که این گروه افغانستان را زیر دست دارد او به وطنش بر نمیگردد.
من هرگز طالبان را قبول نخواهم کرد. آنها برای من یک گروه تروریستی هستند که با نام جهاد در طول 20 سال زنان زیادی را کشتند. حمیدی تصمیم دارد تمرین را ادامه دهد و از سبقت جهانی با غالبیت برگردد. اگر موفق شد این پیروزی او چون یک عضو تیم المپی پناهنده ها به هم تقدیرانش بخشیده می شود. برنامه را ادامه می‌دهیم. گرمای طاقت فرسا امسال موضوع تغییر اقلیم و پیامدهای آن در جهان را دیگر بار داغ کرد. حالا با همکارم خیرامان بقازاده سفر خواهیم داشت به یک آسایشگاه کوهی در شویتزاریا. این فراغتگاه در گذشته تمام سال مکانی لیژرانی و کوهنوردی سیاحان بوده است. حالا ببینید در چی وضع است. تابستان سال روان هوای خیلی گرم باعث آبشوی با سرعت پریخ‌ها در قطارکوه آلپ اروپا گردیده است. در آسایشگاه زرمت منطقه ماترهورن شویساریا که با کوهنوردی و لیژرانی شهرت جهانی کسب کرده است، امسال مهمان زیاد نیست. کارمندان آسایشگاه میگویند امسال هوا گرم است و پریخ‌ها برای لیژرانی مناسب نیستند. به قول آنها فعلا در سراسر قطارکوه آلپ پریخ‌ها در یک روز تخمیناً 5 سانتی متر خردتر می شوند. این روند صاحبکاران محلی را از درآمد محروم کرده است. آنها می گویند زمستان امسال اصلاً برف نبود و بر علاوه پریخ‌ها نزدیک به 10 متر خردتر شدند. در نتیجه استفاده میدان‌های لیژرانی امکان ندارد. آبشوی پریخ‌ها در سراسر عالم و از جمله در تاجیکستان هم به قید گرفته شده است. گروه کاری سازمان ملل متحد که تغییر اقلیم را می‌آموزد در تحقیقات سال 2019 گفته بود سرعت آبشوی پریخ‌ها در قطارکوه آلپ بلندتر از دیگر جای‌های دنیا بوده. اگر پرتاب گازهای گلخانه‌ای کاهش نیابد تا سال 2100 80% پریخ‌های آلپ از بین می‌روند. برمیگردیم به تاجیکستان. کدوی 50 کیلویی که حاصل زحمت یک دهقان تاجیک در ناحیه شمس‌الدین شاهین است، بسیاری ها را در اینجا در حیرت گذاشته است. کدوهای گرانوزن در یک کوهستان سنگزار پرورش شده است. کشاورزی تاجیک که کسب اصلیش آموزگاری است به این خلاصه آمده است که اگر در زمین مهنتی بهتر کرد ممکن است کدوهای از این هم بزرگتر گرفت. محمود جان رحمتزاده گزارش دارد. раҷаб назиров сокини деҳаи ҷилгаи ноҳияи шамсиддини шоҳин дар парвариши каду ба рекорд расид. кадуҳои ӯ акнун 50 килоӣ шудаанд, дар ҳоле ки соли гузашта аз 20 боло нарафта буд. айдакай майдатар мешидан бо замина серос чӣ кардем? боз нуриҳои минералро бештар додем, бо айда калонтар шиданд. ма умед надоштем не ки навозир фаҳмидем ки мумкин айдам калон шавад, замина бо ай нуриҳои минералӣ бой кунем, мумкин айдам калонтар шавад. деҳаи ҷилгаи ноҳияи шамсиддини шоҳин бо вулусволии ҷилгаи афғонистон рӯбарӯ аст. касе ба деҳаи ҷилга ояд аз кадуҳои парвариш кардаи раҷаб назиров дидан мекунад. сокинони ҷилга мегӯянд дар кӯҳистони сангзор парвариш кардани кадуи бузург кори осон нест. ҳамагӣ як ҷода шинондагӣ буд, бештар бишонем мумкин бо бисёртар бигирем. ҳамагӣ ҳами 3 дона шинондагӣ буд дар замин, тухми 3 дона тухми буд ҳамагӣ. хай зиёдтар бишонем бо зиёдтар мегирем. раҷаб назиров аслан омӯзгор аст, вале деҳқонӣ ҳам мекунад. ҳоло дар боғчаи назди хонааш на танҳо обчакорӣ, балки боғ ҳам бунёд кардааст. меваҳои боғашро барои зимистон хушк карда дар амбор нигаҳ медорад. худи назиров мегӯяд ки аз ҳама дида ҳоло муаррифгари ӯ ҳаппакаду ё ҳамон кадуҳои бузургаш аст. кадуе ки дар назди ман мебинед дар яке аз хонаҳои ҷамоати саричашмаи ноҳияи шамсиддини шоҳин парвариш ёфтааст. соҳибхона мегӯяд ки ин кадуҳо тақрибан 50 кило вазн доранд. ба гуфтаи соҳибхона чунин кадуҳо ҳоло дар вилояти хатлон ба қайд гирифта нашудааст. ҳоло 1 килограмм нархи каду дар минтақаи кулоб 3 сомонӣ арзиш дорад. хонаводаҳо кадуро барои зимистон захира карда аз он хӯрокҳои гуногун мепазанд. маҳмуҷон раҳматзода, радиои озодӣ, ноҳияи шамсиддини шоҳин. ахбори озодӣ ба поён расид. то дидори баъдӣ, худо нигаҳдори шумо.